президент тоҷикистон эмомалӣ раҳмон рӯзи 31 майи соли 2023 бо фармонҳои худ ва қарорҳои ҳукумат ду муовини вазири корҳои хориҷаро ба сабаби сафир таъин шуданашон ва 5 сафирро ба сабаби ба нафақа рафтан ё ба кори дигар гузаштан аз вазифа озод кард. аз ҷумла 70 Маҳмадшариф Маҳмуд бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи сафири тоҷикистон дар Беларус ва мақомоти СНГ ва кишварҳои соҳиби Балтику Финляндия озод карда шуда, ба ҷои ӯ Сафарзода Бахтовар Амралӣ феълан танҳо сафир дар Беларус таъин гардид. ҳамин тавр Раҳматуллозода Эркинхон, ки ахиран ба синни 70 расид, бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи сафири тоҷикистон дар Белгия ву Ҳолланду Люксембург ва Иттиҳоди Аврупо ва НАТО озод карда шуда, ба ҷои ӯ Ҳусейнзода Музаффар Маҳмурод феълан сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон танҳо дар шоигарии Белгия таъин шуд. Музаффар Ҳусейнзода то имрӯз муовини вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон буд. 3 сафири дигар бо сабаби ба кори дигар гузаштан озод карда шуданд. феълан ба кадом кори дигар гузаштанашон ҳанӯз эълон нашудааст, аммо азбаски рӯзи 31 май якбора ду курсии муовини вазири хориҷа озод шуд, чандон баид нест агар касе аз онҳоро ба ин ду курсии холишуда таъин кунанд. бо чунин сабаб аз ҷумла Шарифзода Юсуф Тоҳир аз вазифаи сафир дар ҷумҳурии Корея, Шарифзода Фаррух Ҳомидин аз вазифаи сафир дар Туркманистон ва Ҳомидов Ҷамшед Тағоевич аз вазифаи сафири Тоҷикистон дар Конфедератсияи Швейтсария ва ҳамзамон намояндаи доимии Тоҷикистон дар назди шӯъбаи Созмони Милали Муттаҳид ва дигар ташкилотҳои байналмилалӣ дар Женева ва намояндаи доимии Тоҷикистон дар Созмони байналмилалии саёҳи Созмони Милали Муттаҳид дар шоигарии Испания озод карда шуданд. ба ҷои онҳо Кером Салоҳиддин Амриддинзода сафир дар ҷумҳурии Корея, Ниятбекзода Вафо Алибек сафир дар Туркманистон ва Шерализода Шараф Аҳмадҷон, ки то имрӯз муовини вазири хориҷа буд, сафири Тоҷикистон дар Конфедератсияи Швейтсария таъин гардиданд. рӯзи 31 май Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин Субҳонзода Икром Субҳон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи директори агентии назорат ва соҳаи маориф ва илми назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда, ба ҷои ӯ Саидзода Муҳаммадтоҳир Саидро, ки то имрӯз директори мактаби президентӣ барои хонандагони болаёқат дар шаҳри Ҳисор буд, таъин кардааст. дар бораи сабабҳои барканорӣ ва ба кадом кори дигар гузаштани Субҳонзода хабаре ба даст нарасидааст.